Салом алейкум бародарон, подписчикони бародар Мамуразия. Бародарони азиз, срочно хонаи фурӯшӣ, хона ҷойгирай дар ноҳияи Ҷайҳун, пешина номаш Хамсангир. Бародарони азиз, ина миҷа чораҳа, тарафи даст чап мегарди, бозори Камниз мерай, 100 метр мерай, бозори Камниз мешавад. Бародарон, тарафи дасти рост, тарафи Калхозобод мешавад. Бародарон, хоб бародарон, ай тарафи Калхозобод ки омади, дасти чап мегарди. Даст чап гашти 50 метр ҳами миёй хона ҷойгирай дар ин инҷа. Бародарон, хоб дар омадани барои хонаҳо рафтан 6 метр раҳай, ҳаминҷа раҳай. хоб як чизи дигаре гуфтан аркурай бародарон ки документ нашуд, документаш умуман проблема нест, документаш 100% ай. хона нав ай бигем, нав сохтмон уже рафтеса, уже усто худора шукр дар кришаш омадаган. Кришаш черепица мешавад, шифрш черепица. хоб ки боша бародарон, гуфтам ку ай тарафи Калхозобод ки омади, дасти чап мегарди, 50 метр меои, 50 метр меои, инамиҷа раҳ мешавам. хе ҳами хе ки омади, раҳ 6 метр ай паҳноиш. хона неми хонаи бародарон, сохтмон нав рафтеса, уже усо кришада омадаган. хоб бародарон, таҳҷои хона уже хок пур кардаги, қонуну қоидааш қатияй. ай ҳамун деволи ҳамсоя маълум ай, уже ки битони ма гҷои деволи уро дайру кардаги. хоб бародарон, 5 дар хона, кухни ванна туалетшам дар дуруншай. Бародарон, иҷа бари хона 4 метр бари хонай, як меҳмонхона дарош ай берунай. Бародарон, 7 метр дарозиш, 3 метр паҳмиш ай меҳмонхони мардона. меҳмонхони мардонай. хоб и пешхона 3 метр ай. бародарон, 3 метр барои даромадани хонао. инҷа лестница мешавад, оянда худо хоҳад. хоб бародарон, инамияй, инамиҷа калидор, ҳамин ду даре ки шумо десен, якум дараш ваннаву туалет ай бигем, ҳаминҷа якум дараш, дуюм дараш кухни ай. бародарон, дуюм дараш кухни меай, байниш перегородка мешавад. хоб ини дари ай тарафи дасти рост, иҷа меҳмонхони занона, 5 метр дарозиш ай, 3 метр паҳмиш. хоб бисмиллоҳ, иҷа калидор. и дарора гуфтем ки чӣ мешавад. бародарон, и дараш ҳам гуфтем. хоб ки намехе омади, тарафи дасти рост, иҷа калидор ай, як спалня ай четай. хоб и байнги зал ай, 5 метр дарозиш, 4 метр паҳмиш ай. хоб ки боша, иҷа панорама ай, тарезаи панорама меояд, ҳамин боло то поёна. як спалнига бародарон, иҷа ай, як спалнига ба ай даруни ҳами зал мешавад, ҳамон размери 3 дар 4 дарозиш ай. бародарон, хоб бародарон, чорнавоиш ҳама хонаҳо задаги ай, чорнавои ҳамаш задаги уже тайёр ай, ҳама хонаҳош. бародарон, хоб ки боша бародарон, баланди битон 75 сантиметр ай, девол бошад 2,94 то 2,97 ай. хоб ки боша криша, неми криша ай, 5 дар хона. хоб ки боша граниса ай, намиҷа граниса ай, ай ҳами граниса то деволи хонара 14 метр паҳмиш ай, 17 метр дарозиш. масоҳати замин обши ба таҳҷои хона 6 сотиқ ай. бародарои азиз, 6 сотиқ, 5 дар хона. хай ҳамаша гуфтем, монолитову лентову тасмаву тумбо ҳамаш қоидави уже рехтагӣ тайёр ай. битонаш арматур дорад, 6 рад арматур ай. бародарои азиз, нархи хона боша бародарон, 350 000 мегум, муомила дорад, мақсад хушрӯ муомила дорад. барои ҳамо хона срочно фурӯш дай, уже устоҳо кор кардесиян, кришара погиза мезананд, тайёр мекунанд. кришаш черепица мешавад, шифрӯш худо хоҳад. марҳамат бародарон, муроҷиат кунед.